салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза аст анами набуд абаяҳои аҷоибот фасонак бори новинка дар бозори Корон распродажа шудаги духтаро. Дием дарвоза тарафи пажарка духтаро пеш магазини апай бонуда. Бо суруғора пирракада дар WhatsApp мефаҳмонаш муда рақамро дар WhatsApp мемонам. Қатиқчон гап мезана мефаҳмона. Ани ё духтара рангваяшон чанд свай? Сеношон бад. Дита. Ина духтаро бардови ва сиё. Стандарт, а? Не, ҳаста размеро. Размер катино? Размер катиб да духтаро 1200 сомони ё 1000 сомон будан оз чанд свай? 700 сомон аксия кати. духтаро аксия кати 700 сомон кадагиай. Мана. Нигоҳ кунем бархатошон тоза ҳайхали бори дешовка нестай. Гарантиш қатиб. Чизои качественный пешниҳод мекунам, ҳамаеро медонад. Ду таранг доранд духтара. 700 сомон размер доранд? Ҳо, размер кати. Размерай чанд то чанд? Ай 50 то 62 аст. Ай 50 то 62? То 62 размер барои апҳои бузбала размер ҳаст. Духтаро шарфам доранд, двойка мешавад. Инирам бори навика. Аксия катаги. Ирам духтаро 1000 буд 750 сомон кадия. Нигоҳ кунем. Ҳам абай буда, ҳам кирта, кабутам дорад, а? Иш платягишай? Иёш 800 яй. Хай ҳама размерш ҳаст. Дубайский балх тоза. духтарако 800 сомон балхош тоза бори Дубай. Не, се свет аст. Ина духтаро нигоҳ кунем размери то 62. Сабз рангам доштан, сабз, сиёҳ, кабут. Иёрам двойка духтаро. Иш тройка будай бо? Иёш тройка будай духтара, ча бургир хушру нишон темда. Ина духтаро тройка. Шарф, кирта, румол, ремент. Баъд ани ё омадаги духтаро бо. Иёш чанд я хоҳарҷон? Иёра аксия кати 650. Материалшон духтаро чи тоза будаг? Ишлам Вилюри тоза духтаро, чангшин нестай духтарако. Дута, сета, чорта ранг доштай. Ирам двойка шарф доранд. Нархошон чанде? Ина ранги сабз, сиёҳ, бардови, коричнев. 650 сомон духтаро, бори качественный. Не платьёи хелиам дорад духтаро. духтарако ба ини намуд тройко барои арусако, барои духтарако, барои ҳама хулас 1500 сомони дига сайтда 1800 1900 дар сайт дар бозори Корон хела ва хела арзонай. Бархаташон духтаро тоза, ина расветковошон. Шарф дорад духтаро, куртаи сафед дорад, баъд абая дорад. Размеро ҳастай 1500 сомон. Баъд духтарако ини намудо бо омадай иёрам хай новинкаи бори ҳамин солай. Ҳама ҳозир гуфтива гапо ай мода қафо намунда ай ҳам ё гирифтесан духтаро бархат ё гаранти қати тоза Дубаяй 1100 сомон я 1300 будаги духтаро ҳозир 1100 кадаги ремен дорад, курта дорад, шарф дорад, абая дорад духтарако. Нигоҳ кунен. Бо кадомеш ки дар навор хушро омадаги нест меган адени суратон мепартоя. Духтарако бо распродажаи 200 сомона дора. Нигоҳ кунен киртои 350 сомонара 200 кадаги на кафтарак. Кам кам нишон митен. Айн се таранг дорад на кабут. Спирозови, малинат цвет. Хулас ҳар намудай. Ҳама инам ё духтаро 200 сомони распродажа. Аксияи калон рафта истодааст дар бозори Корвон дуюм дарвоза. Магазин рақам чанд ай? 111. Магазин рақам 111 бе духтаро. Иё чанд сомон? Иё 1500 сомон. 1500 сомон духтаро размеро ҳаст 3-4 расветка дорад. 1300. Инаш чи? 1300 и тройка там дора. Куртау шарф дора. Куртау шарф дошта духтарако. Тройка 1100, а? 1100 сомон будай духтаро. 1300 сомони будай духтаро куртаи ки сиё буд тройка буд. На. Ҳама бори Дубай. Ручной работа. духтарако ани платьё хидмонам навор доштем. Ҳозирам духтаро дар ин магазинам ҳаст. Корои дасти кати 350 сомон ба королевский барашка. Хулас аксия калонай. Ранги навори пешинамон хулас ҳам хес пиштошон сангдор. Мана хоҳишмандо марҳамат WhatsApp дар экран ҳаст. Нависен. Хоҳиш мекунам дар бораи боро ба и духтарак менависен рақамҳои манда не. Ҳама чиро дар шумо маълумоти пирра карда метиҳад.